салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шаҳноз Медия. дӯстони азиз, имрӯз мо дар бораи яке аз қаҳрамони асосии силсила филми туркии «Ҳаргиз раҳо намекунам», яъне дар бораи йигит, ки дар филм бо ҳамин ном машҳур аст, бароятон маълумот пешниҳод намоем. ба канал обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. Толгахан Саишмаз 17 декабри соли 1981 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. қадаш 1,87 сантиметр, вазнаш бошад тақрибан 78 килограмм мебошад. модари Толгахан турк аст ва падараш аз Юнон буда ба Туркия ҳиҷрат кардааст. Толгахан дар мактаб таҳсил карданро дӯст медошт ва аз хурдӣ қарорҳои мустақилона қабул мекард. гарчанде ки оила метавонад ӯро таъмин кунад, актёри оянда аз синни 10 солагӣ дар як мӯйсафед, ки дар шафати хона ҷойгир буд, ба кори нимрӯза оғоз кард. писарбача инчунин дар бозор об мефурӯхт. актёр даъво дорад, ки муддати тӯлонӣ чизе карда наметавонад, фавран депрессия мешавад. пас аз мактаб ҷавон ба донишгоҳи Добуш дар Истанбул ба факултаи маъмурияти тиҷоратӣ дохил шуд. ҳангоми таҳсил дар донишгоҳ Толгахан бо як агентии моделсозӣ шартнома баст. Толгахан дар тиҷорати моделсозӣ фавран муваффақиятҳои калон ба даст овард. дар синни 19 солагӣ ӯ дар озмуни зебоӣ ширкат варзид ва дар он ҷоизаи махсуси модели ояндаро ба даст овард. пас аз як сол ӯ дар озмуни ҷаноби Туркия ғолиб шуд. пас аз он ӯ барои кор дар Париж даъватнома мегирад. Толгахан дар синни 24 солагӣ дар озмуни ҷаҳонии зебоӣ мақоми аввалро касб кард ва пас аз он даъватнома барои нақшофарӣ дар филмҳоро гирифт. аз он вақт инҷониб актёр ҳамеша барои филмбардорӣ бисёр пешниҳодҳо мегирад ва аксари вақт дар сериалҳои туркӣ нақшофарӣ мекунад. ғайр аз кор дар филмҳо, инчунин Толгахан барномаҳои телевизионӣ роҳнамоӣ мекунад ва карьераи моделии худро бошад боз ҳам идома медиҳад. нахустин кори актёр силсилаи ҷониби Аврупо буд, ки дар он нақши эпизодии Наврасро бозӣ мекард. аввалин муваффақиятҳои актёри майлдошта пас аз филми «Ҳадафи ҳаёти ман» ба даст омад. шарики Толгахан дар ин филм ситораи синамои Туркия Фахрия Евжен буд. шӯҳрати аслии Толгахан пас аз наворбардорӣ дар сериали телевизионӣ «Вақти Лола» ба актёр расид. инчунин соли 2013 актёр дар силсилаи «Дар байни осмон ва замин» номи дигараш «Ишқи осмонӣ» нақши иловагиро иҷро кардааст. соли 2015 ҳунарманд дар сериали «Ман ҳеҷ гоҳ даст намекашам» нақши йигитро бозидааст, яъне дар силсилаи филми «Ман ҳаргиз раҳо намекунам», ки ин силсила филм бо ҳамин ном дар Тоҷикистон машҳур аст. ин достони секунҷаи ишқи классикӣ мебошад, ки дар онҳо қаҳрамони асосӣ ҳеҷ вақт ваҷ интихоби худро карда наметавонад. нақшҳои асосии занонро Амина Гулшан ва Тугҷе Кумрал иҷро кардааст. аз мусоҳибаҳое ки бо Толгахан рӯзноманигорон гузаронида будааст, аз он маълум гардидааст, ки ҳунарманд футболро хеле зиёд дӯст медоштааст. вай мухлиси клуби Туркия Фенербахче мебошад. даромади ҳунарманд ба ӯ имкон медиҳад, ки манзили гарон бихарад. тибқи овозаҳо, яке аз хонаҳои Толгахан, ки моли ӯ аст, дар Лос-Анҷелеси Америко ҷойгир аст. дар мавриди чунин савол ба монанди Толгахан Саишмаз
ва ҳамсари ӯ. ҳамроҳи амакбачаи сагам ба бӯстонсаро бармегардед. онҷо маро интизор мешавед. ҳамеша дар таваҷҷӯҳи ҷинси занона қарор дорад. ин борҳо боиси ошиқии дигар бо актрисаҳои сериалҳои сершумор гаштааст. Толгахан Саишмаз ҳангоми ҳунарнамоии сериали телевизионии «Вақти лолаҳо» бо ҳунарпеша Серинай Сарикая робита дошт, аммо пас аз 2 сол ҷуфт аз ҳам ҷудо шуданд. ҳоло Толгахан оиладор аст. муносибатҳо бо ҳунарпеша ва модел Алмеда Абазӣ соли 2016 оғоз ёфтааст. иштирок дар доираи танги хешовандӣ сурат гирифт. падари Толгахан расман дасти Алмедаро барои писараш пурсид. пас аз 1 сол, яъне 14 феврали соли 2017, тӯи арӯсии Алмеда ва Толгахан дар Лос-Анҷелес дар болои боми меҳмонхонаи Беверли Хиллз баргузор гардид. ба ҷашни хоксор танҳо хешовандон ва дӯстони наздик даъват карда шуда буданд. санаи тӯи онҳо рамзист. аввал ин ки рӯзи ҷаҳонии Валентин буд ва ғайр аз он як рӯз пеш Алмеда 25 сола шуд. 5 майи соли 2019 Толгахан Саишмаз падар шуд. нахустдода Эфехан ном дошт. филмҳое ки дар он Толгахан нақш офаридааст: соли 2014 бо номи «Ҷониби Аврупо», соли 2006 «Дилҳои асир», соли 2007 «Ҳама ин», соли 2008 «Муҳаббати офтоб», соли 2009 «Шамол дар сар», соли 2008 «Мақсади ҳаёти ман», соли 2009 «Ишқ меояд», соли 2013 инчунин силсила филмҳои «Вақти лолаҳо», «Дар байни осмон ва замин», «Бадарға», соли 2015 силсила филмҳои «Мазлум Кузей», «Ман ҳаргиз раҳо намекунам», «Бозиҳои Византия». инчунин соли 2017 силсила филмҳои «Ишқи қадима», «Марвориди сиёҳ», соли 2018 силсила филми «Як умед ба санд аст», соли 2019 силсила филми «Чемпион». дӯстони азиз, агар мехоҳед маълумоти бештар дар бораи ҳунарманд Толгахан Саишмаз пайдо намоед, пас дар саҳифаҳои шахсии ӯ дар сомонаи Инстаграм, Твиттер ва Фейсбук обуна шавед. дар бораи ҳаёти шахсӣ ва муҳити фаъолияти эҷодии ӯ дар соҳаи синемо маълумотҳои бештар пайдо намоед. ягона филме ки Толгаханро миёни мардуми тоҷик маҳбуб ва машҳур гардонидааст, ин филми «Ҳаргиз раҳо намекунам», ки қаҳрамони дигари ин филм Амина Гулшан мебошад. як чизро қайд кардан мехоҳем дӯстони азиз, оиди ҳаёти оилавии Амина Гулшан ва ҳамсари ӯ футболбози машҳур Месуд Озил. Месуд Озил ва маҳбуби ӯ якдигарро дер боз мешинохтанд, аммо дар байни Амина ва футболбоз Месуд танҳо тобистони соли 2017 шарорае падид омад. он вақт муносибати ошиқонаи байни онҳо оғоз ёфт. Месуд Озил ва Амина кӯшиш мекунанд ки бисёр сайр кунанд. Амина аз пайи мод меравад ва зебо либос пӯшиданро дӯст медорад. Вай унвони фахри мисс Туркияро соли 2014 гирифтааст. бесабаб нест ки Месуд Озил ба ӯ чашм медӯхт. соҳиби чунин унвон бешубҳа аксар вақт дар намудҳои гуногуни ҷаласаҳои аксҳо ширкат меварзад. овозаҳо мавҷуд буданд ки ҳангоме ки Месуд Озил дар бораи тӯй фикр мекард, ҳамин тавр зуд Амина дили футболбозро ба даст овард. ҳоло бошад онҳо оиладор ва соҳиби духтарчае мебошанд. ин буд дӯстони азиз як маълумоти хело кӯтоҳ дар бораи яке аз қаҳрамони силсила филми туркӣ «Ҳаргиз раҳо намекунам», ки бо номи Нурия аз он филм ӯро мешиносед, яъне дар бораи Амина Гулшан.
дӯстони азиз, мо дар бораи ин бонуи ҳунар яъне Амина Гулшан дар ҳамин канали Шаҳноз Медиа HD як сабтеро пешниҳод намуда будем. Агар шумо мехоҳед аз ҳаёту фаъолият ва муҳити эҷодӣ ӯ бохабар бошед, пас ба канали мо обуна шавед ва дар бораи Амина Гулшан ва инчунин дар бораи дилхоҳ ҳунарманди дӯстдоштаатон маълумоти пурра ва дақиқро дастрас намоед. шаб бахайр оилаи козанҳо. меҳмонро гусел мекунам. ба мо иҷозат. ба худо ки ҳайрон шудам. гумон кардам ин шом маделатро хаста намекунӣ. ҳардуятон дар меҳмонхона меистед. зистан кор кардам. барои зистан ҷангидам ва барои зистан пирӯз шудам. чунки ман йигит козан дигар ҳеҷ чораи дигаре надоштам. салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шаҳноз Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем дар бораи яке аз қаҳрамони асосии филми «Ҳаргиз раҳо намекунам» дар бораи Нурия яъне Амина Гулшан баҳратон маълумоти пурра пешниҳод намоем. ба канали Шаҳноз Медиа обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. Амина Гулшан ҳунарманд ва модели шинохтаи Туркия буда 3 апрели соли 1993 дар Шветсия ба дунё омадааст. қадаш 178 сантиметр, вазнаш бошад 55 килограмм мебошад. падараш аз Ироқ ва модараш бошад аз Измири Туркия мебошад. оилаи Амина чандон калон нест. ӯ, падару модараш ва бародараш зиндагӣ мекунанд. дар аввал оилааш дар Туркия зиндагӣ мекарданд. падараш баъди оиладоршавиаш дар граница корро давом додан мехоҳад. аз ин рӯ падараш баъди контракт бастан ба Швейтсария бо ҳамроҳи оилааш рафта зиндагӣ мекунанд. Амина ва бародараш дар ҳамон ҷо ба дунё меоянд ва онҳоро падару модараш хеле хуб тарбия мекунанд. чӣ хеле ки рӯзномаҳо қайд карданд, солҳои мактабхони ин духтари зебо дар Шветсия гузаштааст. дар ин ҷо вай мактаби байналмилалии Гетерборгро хатм кардааст. Амина мегӯяд, аз кӯдакиам мехостам дар ҳаво парвоз намоям. барои ҳамин орзу мекардам стюардесса шавам. новобаста падару модари Амина дар Шветсия зиндагӣ мекарданд. онҳо маданияту оинҳои туркиро ҳамонҷо пос медоштанд. байни худ бо забони туркӣ ҳарф мезаданд ва ба фарзандони худ туркиро меомӯзонданд. вақте ки Амина 20 сола мешавад, бо модараш ба Туркия шаҳри Измир бармегарданд, то минбаъд ин ҷо зиндагиашонро идома диҳанд. падару бародараш бошад барои корҳояшон дар Шветсия мемонанд. муваффақияту комёбиҳои Амина баъди иштирок дар конкурси Мисс Туркия ки соли 2014 баргузор гардида буд, ба даст омадааст. баъди он роҳ меёбад ба конкурси Мисс Мира. Амина ҳеҷ гоҳ орзуи модел шудан ва ё ҳунарманд шуданро намекард. якумин силсила филме ки дар он Амина нақш офаридааст, ин филми «Ҳаргиз раҳо намекунам» аст ки ба наворгирии ин филм аз соли 2015 то соли 2016 идома ёфтааст. дар ин филм Амина дар нақши Нурия ки баъди вафоти падараш бо амааш ба Истанбул мекӯчанд нақш офаридааст. баъди нақшофарӣ дар ин филм Амина дар худ масъалаи ҳунарманди машҳур шуданро қарор мебарорад. соли 2017 Аминаро боз дар як силсила филми дигар даъват менамоянд.
вақтҳои холигии худро бо гирифтани аксҳо мегузаронад. амина дар кӯчаҳои Истанбул бо суратгирак рафта акс гирифтанро оғоз мекунад. дар саҳифаи инстаграми худ ҳамеша барои мухлисони худ аксҳои нав мегузорад. инчунин дар вақтҳои холигии худ китобхониро хеле зиёд дӯст медорад. чӣ хеле ки манбаъҳо мегӯянд, дӯст доштани духтар касеро бисёр мушкил аст. барои ҳамин дили ин духтаракро ба даст овардан бисёр мушкил аст. амина дар бораи ҳаёти худ гап заданро дӯст намедорад. вай бисёр ҷавон аст. чӣ хеле ки рӯзномаҳо қайд карданд, ҳозир ин актриса бисёр кор мекунад ки як орзуи худро амалӣ намояд, ки ин орзуяш хонаи шахсии худро доштан аст. гап аст ки ин духтарак бо футболбоз Масуд Озил алоқа дорад. дӯстони азиз, то имрӯз дар бораи кадом ҳунарманде ки мо ҳарф задем, онҳо дар сомонаи инстаграм саҳифаи шахсии худро доранд. агар шумо мехоҳед маълумоти бештаре дар бораи ин ҳунарманд пайдо намоед, пас метавонед дар сомонаи инстаграми ин нафар дар саҳифаи шахсии ӯ обуна шавед, дар бораи муҳити оилавию ва дар бораи кору фаъолияти ҳунармандиаш маълумот дастрас намоед.